рӯзи қабули дуо, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. дуо ва таманниёти мо бигзор ин бошад ки эътибор додаи чанд қадар бемориҳо зиёд шудааст. дар шабакаҳои интернет бибинем барои ҷарроҳияшон миллион маблағ лозим аст ва берун аз кишвар. чандин бор аз мо ҳам хоҳиш карданд ки гузоред ину он. бечораҳо, худоё мегӯем, мушкилии тамоми беморон мардуми тоҷикро осон гардонад ва таманниёт дуои мо ин аст. мардум рӯз беҳӣ металабад, аз айём мушкил он аст ки ҳар рӯз бадтар мебинам. чанд қадар бемориҳо дорем, баробари ӯ зиёдтар беморхонаҳо дорем. чанд қадар дорухонаҳо ҳаст, ҳар рӯз аз рӯз бемориҳо зиёд мешавад. аз баъзан чизҳои парҳезӣ модарон эҳтиёт кунед фарзандонанд чизҳои хитоеву дигар. ба ин хотир худо ба ҳамаи шумо шифо бидиҳад.